Салом ба кулли мухлисони канали YouTube. Салом ба тамоми нафароне ки дар YouTube мешинанд ва наворҳои гуногун тамошо мекунанд. Имрӯз ман шахсан аз номи худам ва аз номи ҳамаи коллективи ҳамкорҳо ва ҳамаи бародароне ки дар ғарибӣ ҳастанд ва бародароне ки ҳамроҳи мо кор мекунанд, шуморо шахсан касе ки тамошо дорад, шахсан ман шуморо ба рӯзи иди қурбон табрик гуфта тамоми хушиҳои зиндагиро орзу мекунам. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед, бо сабру тоқат бошед, дар ғарибиҳо, дар хунукиҳо, дар гармиҳо, дар пастию дар баландиҳо ҳамавақт муваффақ бошед. Ин буд таманниёти ман барои шумо дар ин моҳи муборак, дар ин иди беҳтарин ки иди қурбон аст. ҳамаи шуморо боз табрик гуфта хушиҳои зиндагиро орзу дорам. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед. Бародарони азиз, нафароне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, албатта дароем подписатсия кунем. Мо кӯшиш мекунем ки видеоҳои гуногун, на танҳо фақат як мақсади муайян. Мақсади канали мо мақсади гуногун аст, яъне мавзӯъҳои гуногун аст. ҳар як мавзӯи мо дар бораи як навигариҳо аст. Дар видеои мо шумо метавонед бинед видеоҳои гуногун, касоне ки нав даромаданд дар канали мо. Албатта пеш аз ин ҳам видеоҳои нағз дорем, даромада тамошо кунед. Нафароне ки аз Тоҷикистон ба Екатеринбург омадааст, нафароне ки аз Екатеринбург ба Тоҷикистон мераванд, боз нафароне ки дар худи шаҳри Екатеринбург чӣ қадар вақто зисту зиндагонӣ мекунанд, дар бораи донишҷӯҳо ҳастад, дар бораи коллеҷҳо ҳастад, дар бораи ҷашну маросимҳои тантанаи худи шаҳри Екатеринбург ҳастад, вохӯрӣ бо бародарон ҳастанд, вохӯрӣ бо чемпионҳо ҳастанд, вохӯрӣ бо донишҷӯҳо ҳастанд. Бисёр видеоҳои хуб дорем, бародарони азиз, даромада тамошо кунед. Комментария фикру ақидаҳои худтон дар комментария нависед. Кӯшиш кунед ки ин видеои моро поделиться кунед, то ки дигар бародарони ғариб ин видеоро бинанд. Шахсан аз худи Қурғонтепа, аз худи Кӯлов, аз худи роҳноҳияи Рашт, аз худи Ҷиргатол, ба наздикии мо Қумсангина ба навор мегирем, ҷойҳои зебошо. Тамоми минтақаҳои Тоҷикистонро мо кӯшиш ва ғайрат мекунем ки ба навор гирем ва пешкаши шумо кунем. Шумо аз шумо танҳо поделиться кунед, подписатсия кунед, фикри ақидаи худро дар комментария нависед. Саломат бошед, бародарони азиз. Ман будам Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Ба ҳаматон ид муборак шавад.